салому алейкум ба ҳама дӯсту бародару хуш омадем ба канали Азам блог ва боз як видеоролики ғайриоддии дигар пешкаши шумо. Марҳамат, тамошо кунед. ин видео хелоам аҷоиб аст. як турист ин видеоро ба навор гирифтааст. ӯ худаш мегӯяд ки вақте ман ин биноро ба навор мегирифтам, як духтар аз пушти девор ба ман менигарист ва дар назарам рӯи ӯ мисли барф сафед буд. ва вақте ки ман ба ӯ наздик шудам, ӯ нопадид шуд. ва чӣ хеле ки мо медонем дӯстон, ин гуна ҳодисаҳо кам мешавад ки ҷин дар сурати инсон худашро ба мо нишон диҳад. ва биёед боз як бори дигар ин роликро бо диққат тамошо мекунем. ба фикрам шумо баъд аз тамошо кардани ин ролик мӯи баданатон сих мешавад ва дар бораи ин ролик мо ягон маълумот надорем. ва ин роликро шахсоне барои кофтани автори ҳамин видео рафтаанд, ҳамонҳо ёфтаанд. хубтараш дӯстон биёед бо диққат тамошо мекунем. баъд аз тамошо ба фикри ҳама ҳамин чиз меояд ки ин чӣ буд ва бо соҳиби ин ролик чӣ шуд. бисёри комментаторҳо мегӯянд ки ин рейк аст, лек ба фикри ман ин чизи дигар аст. ин видеоро дар Испания ба навор гирифтаанд. чӣ хеле ки мо дида истодем, дар ин ҷо як мард хуб аст ва дар назди ӯ як чизи хелоам аҷоиб истодааст ва бо дастонаш чӣ коре карда истодааст. баъзе аз одамҳо мегӯянд ки ин рӯҳи бад аст, вале ягон кас ба хулосаи аниқ наомад ки ин дар ҳақиқат чӣ аст. ба фикри шумо дӯстон ин ба чӣ монанд аст? фикрои шумо оиди ин дар комментария.
این ویدیو باشد دوستان یک مرد به نوار گرفته است و در اول چیزی نمیتافت و بینید که بعد از چند لحظه چی شد. در اینجا چیزی هست که یگان کس نمیداند و این چیز گویا از آینه میبرآمده باشد و حتی میتواند آدم را به درون آینه در آورده با خود برد و تا حال هیچ کس نمیداند که این راست است یا اینکه دروغ. فکرهای شما آیدین در کامنتاریا. و با همین ویدیو رولی که امروز به انجام رسید دوستان، باقی در پناه الله.